Баъди чанде дар харакҳои таги афтобаки деҳа мӯсафедеро намебинӣ. Дар харакҳои хиёбонҳои пур аз сояи шаҳр ошиқон бо ҳам намешинанд, лолаи дидор аз чашмони ҳамдигар намечинанд. Тар гӯяд ҳавлии бобоиашро он яке бо дилкашолӣ, дигаре худ майли истодан надорад. Хонаҳо аз бача холӣ, кӯчаҳо аз одамон холӣ, лона ҳам аз мурғакон холист, дар назар ними ҷаҳон холист. Одамон аз Тоҷикистон кӯча кӯча кӯҷ мебанданд, хона хона кӯҷ мебанданд, бо баҳона бебаҳона кӯҷ мебанданд. Мераванд аз кишвари худ ҳар куҷо омӯзгорон фавҷ фавҷ, мераванд аз кишвари худ ҳар куҷо омӯзгорон фавҷ фавҷ, духтурону мардикорон фавҷ фавҷ, монда дар сандуқҳо дипломашонро. Донишандӯзон ба ғурбат мераванд, донишомӯзон ба ғурбат мераванд. Ҳой мардум, як каме таъхир, мо кафи хоки ниёро бар кӣ мемонем? Тоҷикистонро, чунин ҷаннатсароро бар кӣ мемонем? Мо гар аз имрӯз илоҷе карда бигрезем, лек аз фардо магар роҳи гурезе ҳаст? Ё ки аз дирӯзи худ, аз падар, аз модару бобобузургон чун гурезем, нест имкон ки хати бутлон зани бигзаштаро, ҳамчу оин аст ҳаргиз нашканӣ бигзаштаро. Ҳой мардум, мо агар ҳоло набошем дар ғами фардои миллат, вой фардо, вой миллат. Маънии ҳуббулватан ки дар ҳадис ояд, гар намедонем имрӯз, бо кадомин тӯша меоем бар рӯзи қиёмат? Бо кадомин тӯша меоем бар рӯзи қиёмат?